ҳамон нафаре ки закот медиҳад домло бояд ки масалан пулаш маблағаш ба закот расидасту маблағи зиёд аст, метавонад ки ба 2 нафар ё 3 нафар тақсим карда закоташро диҳад, ё ин ки пурра барои 1 нафар дода шавад. агар дар деҳа дар шаҳр ё аз ҳама як шахси ёфт шуд ки аз байни 8 гурӯҳ ба закот муҳтоҷ аст, иҷозат аст ки тамоми закоташро ба як кас ҳам диҳад, вале як одам чӣ хеле ки гуфтем агар мискин бошад фақат 12 моҳи ояндаро ба назар гирифта закот дода мешавад. Агар ҳар моҳ 1000 сомон барош норасоӣ бошад 12000 сомон закот дода мешавад, халос, аз ин зиёд дода намешавад. Бинобар ин он бародарҳое ки хона месозанд, хонаҳои серошёна, баъд миллионер ҳастанд, яъне оддӣ карда гояд ба закоти мардум хона медиҳанд. Ин хато ҳаст. барои чӣ? як хона масалан камтаринаш $10,000 аст. оё сарфу хароҷоти ин банда 10,000 сомон аст? ин як $10,000 аст. ғайр аз ин он хона таъмир надорад. ин барои хӯрду хӯрокаш боз фақирӣ мекунад. фаҳмидед? барои ҳамин закот ба хона, баъзеҳошон 4хонагӣ 5хонагӣ, он хонаҳое ки ба савдо намерад ку дар ошёнаҳои панҷум, масалан агар хонаҳои белифт бошад, ё умуман одаме ки закоти хона метиҳад, як навъи гурехтан аз закот аст, як навъи халос хӯрдан аз закот аст. яъне ба камбағалҳо хонаҳои 5хонага 4хонагаро медиҳанду ба як додани нархи фурӯш ҳисоб мекунанд $100,000, $150,000 ҳисоб мекунанд, аз закот тарк мекунанд. ин нодуруст аст. барои он ки $150,000 ё 100,000 ё $50,000 ба як мискин додан нодуруст аст. ин як дар ҳолатҳои масалан танг, масалан дар як хона 4 мард ҳаст, ҳамаш масалан фақир бошад, ба балоғат расидагӣ ҳаст, масалан ҳар яки онҳо муҳтоҷ аст, яъне ин хел ҳодисаҳо кам аст. барои ҳамин хона закот додан нодуруст аст. бояд пули нақд закот диҳанд. ин як навъи гурехтан аз закот аст, халос хӯрдан аз закот. аз он хонаҳое ки чандин соласи ба фурӯш намерад, ҳамаҳоя як илоҷ карда халос мехӯрану закотро додам гуфта соф. ин ҳисоб нест, яъне ки нодуруст аст. ин қавли марҷӯҳ аст, қавли заиф аст. яъне закоти додаи онҳо аз ҳисоби анамонхонашон қабул намешавад. дуруст фаҳмидем шуморо? акнун дар масъалаи қабул албатта илми ғайб аст, лекин қавли ҷамоҳири уламо ин кор нодуруст аст. вақте ки касе нодуруст мегӯяд, яъне ки намеафтад мегӯяд. барои чӣ? барои он ки мо бояд барои як мискин фақат сарфу хароҷоти яксолаша диҳем. ҳоле мебиёд ибни сабил, мусофир, як одам дар Макка масалан пулу молашро гум кардааст, дар замонҳои қадим алалхусус. бояд барои ӯ то ба хонааш расидан мол медиҳем, аз он изофагӣ намедиҳем аз пули закот, чун вай дар шаҳри худаш шахси пулдор аст. мо фақат барои ӯ то расидан, яъне ин закот ҳадду ҳудуд дорад, аз ҳаддаш зиёд намедиҳед. вақте ки хона медиҳед ба як фақир, аз ҳадди худаш зиёд медиҳед, ҳам ва ҳам бо мақсади халос хӯрдан ки ҳаст, нодуруст аст ин кор.